кадан монетизация гирён шид. Худом бениҳоят хирсан шидем. Ай чиз 11600 чанд та подписчик шидем. Ай ҳар як кадомат миннатдорум. 1000 раҳмати калонда ҳар яктат. Салом алейкум бародарон, мухлисои азиз, подписчикои канали Бадихнев. Ҳама касат созен хубем бародарон. Чӣ гуфтанем? Видео ба хотири чие? Чӣ хеле ки медонистем то ҳозира то 2 рӯз пеша бигем монетизацияи ма гирён набуда. Мисол трекое ки мехондем мепарохтем ва ягон чӣ фоида набуд. Мисол монетизациямон кор намекард, гирён набуд, қабул намекардам. Хай шикри худованд чорум бори рӯӣ кардаги қабул кардан монетизация гирён шид. Худованд бениҳоят хирсан шидем. Ай чиз ман гуфтам ҳамин чиза хай шумодам бурасонам, хабардортон кунам. Ана баҳонаи ма чӣ буд? Мисол доим мегуфтем пешравӣ ки мегуфтем монетизация гирён шав, баъд мисол трек минусовкаҳои эроние ки мисол мехондем ҳози то монетизациямона гирён кардан нагуфтем, хеле ода нахонем барои ки проблема мешид. Баъди гирён кардан мехонем ба фикрам ки проблема ҳам намешава. Ай сипас трекҳо ранги трекҳои пешина ҳам хеле дод зада, мисол ба чен дилтон меброя. Чӣ гуфтанем? Ака дастгиритона ирӯз сипас дастгиритона бо камтарак дига хеле сахттарак кунеда. Камтарак дастгиритона сахт кунед ки мисол модам плюс шава. Трекҳои нав пешравиҳо тарафи ма зад кунед. Ма ҳаракат мекунам ки ҳар ҳафта навигариёма трекҳои нав ба нав шумода пешниҳод кунам. Гӯш кунед. Мисол чизи мехостагитона бигиред. Ана баъд бародарои ма барои ҳамин дастгирӣ кардани ма як кор кунед. Ма акаи демастада ваъда кардагиам ки каналта 1000 подписчик мекунам. уже ба фикрам ки 180 та подписчик шидам. Хеле шида я ҳаракат кунед бародарон, ҳами гапи мара дар замин намонед. Акада ма ваъда кардагиам ки каналта 1000 подписчик мекунам, барое ки медонем худон ки мара бениҳоят дастгирӣ кардесай. Трекома мисол запис дора, сводка тудасуда. Хулос дастгирӣ кардесай мара ёрдами хича расондесай. Ҳамин қадар гап чӣ кунед? Мақсад ҳами бидурен ҳами акара подписация кунед, я 1000 подписчик кунем тамом. Ана дар канали хидмат моётон набуред подписация кардана, лайк мондана, комментарияда фикротона бинависонед. Ман бениҳоят ай ҳаматон миннатдорум. 1000 раҳмати калон, 11600 чанд та подписчик шидем. Ай ҳар як кадомат миннатдорум. 1000 раҳмати калон да ҳар яктат ки мара дастгирӣ карден. ҳамин қадар мисол шидем то ирӯза расидем. Мисол бениҳоят хирсандама трекҳои нав зад кунед. ба хотири ҳамин чиз трекера ки бисёр зад дорен рӯзи туиш гирезондам. қисми диша ма меброрам, полин тайёр кардам, нависондагӣ записш мондагӣ. акай демаста запис мекуна, чоткаш мекуна, пешниҳодтон мекунем. аётон набурая ки ҳами силкаи канали акай демаста дар комментария ҳамин видео бидроен, амуда подписация кунед. навигариёра ай тарафи ма интизор бошед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ худованд нигаҳбонтон боша. 1000 раҳмати калон да ҳар яктат. як бори дига бениҳоят ман миннатдорум. зиндаву саломат бошед. живой голос.
қадарша мақсад хостум гӯш кинен чӣ хел омадаи соз неста комментария бинависонаи фикротона насиб mp3 ша мебурорем гӯш мекунем алло вақт мебарем